ҳеҷ вақт ягон ғарибе мастиша ғарибӣ намеяд. Ура просто виҷдону номуси мардакиш меҷиха бау ғарибӣ меяд. Эҷура ғарибӣ батра Тоҷикистон нест ки ба ялё тағат проблемата ҳал мекунад. Иҷа омадӣ кор мекунӣ, номус мекунӣ, ба умеди ҳеҷ ка намешавӣ. Каскара да сарат медодӣ, сумои худат проблемота ҳал мекунад. ғарибӣ ту тонисти я барбар ғариба сум дода, неки ту натонисти ба ёда хушбахтию зиндагии ором дода. ман овози баланди метро ва айқабидани сагора безор шидам. бачаи эркаи калони хона будам, ғарибӣ омадам хорзор шидам. ғариб зоҳиран механда, касе дарча намедонад, вале ботинан мегӯяд ман ай дурии падару модара афгору бемор шидам. ғарибӣ.